лутфан худона шинос мекардем? ман Шарифхон Носиров, омӯзгори забони англисӣ ва муаллифи саҳифаи Биомӯз. мақсади иштирок дар барномаи Social Media Academy? ҳадафи иштирок дар ин барнома пеш аз ҳама блоги худро ҳамчун мутахассис пеш бурда ва контентҳои худамро сифаташонро хуб кунам. хоб, аз барномаи Social Media Academy чӣ омӯхтед? пеш аз ҳама шакли визуалии саҳифаи худамро дуруст кардам ва ба ҳар як контенти худ салавҳои муайян ва диққатҷалбкунанда гузоштам ва инчунин маҳорати копирайтинги худро нисбати ба сифат гардондани видеои худ сайқал додам. ташаккури зиёд, хуш омадед.